салом дӯстон, дирӯз ду бозии нахусти даври якашфинали Лигаи Чемпионҳо баргузор шуд. Манчестер Сити ба меҳмонии Копенгаген рафту, Реал бошад аз Лейпциг пирӯз шуда ба хона баргашт. Шогирдони Анчелоти бо як голи задаи Брайм Диас ғалабаи минималӣ ба қайд гирифтанд ва Брайм тавонист ки Беллингемро иваз карда аз худ дарак диҳад. Ба асос ҳари он меравад ки дар вақти бозӣ голи задаи Лейпцигро доварон ба қайд нагирифтанд ва ҳатто ВАР онро бо диққат тафтиш накард. Баъзеҳо мегӯянд ки дар он ҳолат Хенрихс ки дар офсайд буд ба дарвозабон Лунин халал расонидааст, вале аксарият фикри дигар доранд. Имрӯз мебинем ки бозингарону доварон ва сармураббиёни дастаи Реал натиҷаи бозиро чӣ хел шарҳ медиҳанд. Обуна шавед ва то охир наворро тамошо кунед. Дӯстон, шоми имрӯз мо боз шоҳиди бозиҳои ҷаззоби Лигаи Чемпионҳои Аврупоӣ хоҳем шуд. ПСЖ дар хонаи худ Реал Соседадро қабул хоҳад кард ва дар бозии дигар бошад Бавария бо Латсио вориди майдони сабзи Италия мешаванд. Кадоме аз ин дастаҳоро шумо ғолиб медонед? Тамошои бозиҳоро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшавканор дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонусту ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfood. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Бозингари Лейпциг Хенрихс дасти худро каме ҳаракат дод. Доварон онро монеа ба дарвозабони Реал донистанд. Агар такя ба қоидаҳои имрӯзаи футболӣ кунем, он ҷо дар ҳақиқат монеаи ҷисмонӣ ба вуҷуд омада буд. Хенрихс Лунинро аз қафо тела дод. Довари марказ барои он аз тамошои ВАР даст кашид ки ёрдамчии канории ӯ аллакай байрақчаи худро боло бардошта буд. ин ғайриимкон мебошад. Дар майдон довар метавонад каме дасту по хӯрда шавад, вале барои чунин ҳолатҳои баҳсомез ВАР бояд истифода шавад. ин беақлӣ мебошад ки довар ҳам иштибоҳ мекунад, ҳам ВАРро истифода намебарад. Бахт барои дастаи Мадрид хандид. Бо ин сабаб бекор кардани гол аблаҳист. Футбол бемаъне шуда истодааст. Дастаи Реал вақте ки фишорро эҳсос мекунад фаъолтар мешавад. Онҳо дар ин мусобиқа таърихи тӯлонӣ доранд. Ҳатто агар онҳо бо ҳисоби 0-1 мағлуб мешуданд, даста имконият пайдо мекард, аммо ин барои онҳо натиҷаи аҷиб шуд. Онҳо голи зебо заданд. Диас аз худ дарак дод ва Беллингемро иваз карда тавонист. Лейпциг ҳадди аққал ба натиҷаи мусовӣ сазовор буд. Онҳо лаҳзаҳои хатарнок доштанд, вале имрӯз бахт барояшон нахандид. Ман хеле шудам ки имрӯз ба даста кӯмак кардам. Бо вуҷуди талафоти Ҷуд Беллингем ва Рюдигер мо нишон додем ки Мадрид дастаи олиҷаноб аст. Мо лаҳзаҳои хатарнок доштем, рақибам ҳамин хел. Бозӣ диданӣ барои мухлисон шуд. Мо дар бозии ҷавобӣ ҳатман ки боз гол хоҳем зад. ба мо ҳама ҷиҳатҳо мушкил буд. оғози нимаи якум ва дуюм барои ҳарду даста душвор буданд. ин бозии осон нагузашт, аммо дастаи мо тавонист ки нақшаи асосиро амалӣ кунад. мо бисёр лаҳзаҳои хуб доштем. Сарфи назар аз талафот, бозингарон дар ҳимоя устуворӣ нишон доданд. гузариш ба ҳамла бехато ба роҳ монда мешуд. голи задаи рақиб дуруст баҳогузорӣ шуд, чун ман дидам ки Хенрихс аз қафои Лунин истода буд. хуб дӯстон, шумо чӣ назар оиди голи бекоркардаи Лейпциг доред? ҳатман дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.